Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ҳамватанони азизу арҷманд, тамошобинони гиромӣ, умедворам ҳамагӣ хубу сиҳат ва саломат ҳастед. Дар барномаи хабарии таҳлилии Паём Ньюз Шавкати Муҳаммад бо шумо ҳастам. Инак таваҷҷӯҳ кунед ба номгӯи мавзӯъҳое, ки дар барномаи имрӯза пешкаши шумо мегардад. Бо танқиди ҳукуматдорон Паём чӣ мехоҳад? Имрӯз хостем аз иқдомҳои худ ба шумо маълумот диҳем. Омӯзгорони мактабҳои бархе деҳоти атрофи Кӯлоб гуфтаанд, маоши думоҳаи худро нагирифтаанд. Иддае аз ширкатҳои ҳавопаймоии Русия фурӯши билети парвоз ба Тоҷикистонро оғоз карданд. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ҳоло билет нахаред. Оғози истеҳсоли доруҳо барои табобати коронавирус ва роботҳо барои иҷрои кори табибон. Тамошобинони азиз, суолҳои зиёде ба Паём тариқи паёмакрасонҳо, шабакаҳои иҷтимоӣ ва худи сайт ворид мешаванд. Бархе аз онҳо хеле зиёд такрор мегарданд. Бинобар ин тасмим гирифтем ба бархе суолҳо ва пешниҳоду эътирозҳои тамошобинони азизи Паём посух гӯем. Бештарин саволҳои воридшаванда дар ин масъала ин аст, ки чаро мо ин қадар сахт аз ҳукумат интиқод мекунем. Албатта, ин гуна суолҳо бештар аз ҷониби тарафдорони ҳукумати Раҳмон ва асосан фермаи ҷавоб мерасанд. Аммо ҳастанд нафарони воқеан бетараф ва гоҳе рӯзноманигорони хеле варзидаву касбе, ки аз мо суол мекунанд ва маслиҳатҳояшонро ҳам баъди суол дариғ намедоранд, ки қобили қадрдониву ташаккур аст. Замоне ки пойгоҳи Паём дар моҳи ноябри соли 2015 ба саҳнаи матбуот омад, аслан ҳеҷ расонае вуҷуд надошт, ки ошкоро аз режими Эмомалӣ Раҳмон интиқод кунад. Фазои иттилоотӣ тақрибан пурра зери тасаллути ҳукумат буд ва маълумоти алтернативӣ хеле кам пешниҳод мегашт. Албатта, буданд расонаҳое мисли Нигоҳ, Озодагон, Азия Плюс ва ғайра, ки бархе аз маълумоти алтернативиро пешниҳод мекарданд, аммо хеле бо эҳтиёт, чун дар дохили кишвар буданд ва зери фишори ҳамешагии мақомот қарор доштанд. Қобили таҳсин аст, ки ин расонаҳо бо вуҷуди фишору таъқибҳо кӯшиш мекарданд то ҳадди имкон маълумоти алтернативиро расонанд, аммо ҳамин имконашон ҳам хеле ва хеле маҳдуд буд. Мо инҷо амдан Радиои Озодиро зикр накардем. Чаро? Чун ин радио мутаассифона то як соли пеш комилан зери назари режим қарор дошт ва масъулинаш бо пули Амрико ба нафъи режими золими Эмомалӣ Раҳмон кор мекарданд. Иддае аз онҳо ҳатто тибқи маълумоти мо агентии ғайриштатии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ буданд. Хушбахтона, баъди ивазшавии роҳбарияташ ин расонаи маъруфу пурэътибор кам-кам ба асли хеш баргаштан дорад. Вале бо вуҷуди ин имкониятҳои ҳатто Радиои Озодӣ маҳдуданд, ки ба ин масъала баъдтар бармегардем. Тамошобинони гиромӣ, ин буд, ки мо аз аввал мавқеи мухолифати шадид бо режими имрӯза ва дифоъ аз мухолифинро гирифтем, чун он замон ҳеҷ расонае, таъкид мекунам, ҳеҷ расонае дар фазои иттилоотӣ аз мухолифин дифоъ намекард ва маълумот ҳамон буд, ки ҳукумат медод, аксари вақт таҳрифшуда, дурӯғ ва туҳматҳои болохонадор алайҳи мухолифин. Замоне мо ба майдон омадем, садҳо расона аз мухолифин интиқод мекард. Ҳама расонаҳои донишгоҳҳо, донишкадаҳо, коллеҷҳо, омӯзишгоҳҳо, мактабҳо, вазоратҳо, кумитаҳо, ҳамаш бар зидди мухолифин буд, ба ҷуз расонаҳои хабарии иттилоотӣ. Ва ҳеҷ расонае набуд, ки ошкоро аз ҳукумат интиқод кунад. Ҳоло хушбахтона чанд расона рӯи кор омадаанд. Радиои Озодӣ ба асли хеш баргаштааст. Блогерҳои зиёде пайдо шудаанд, ки дар расонидани маълумоти алтернативӣ хеле саҳм доранд. Ин хеле боиси хушнудӣ ва хурсандист. Вале ҳанӯз ҳам чанд сабаб вуҷуд дорад, ки мо дар мавқеи мухолифати шадид биистем. Яке аз онҳо ин аст, ки масалан Радиои Озодӣ бо далелҳои сиёсиву дипломатӣ ва бо дар назардошти бехатарии хабарнигоронаш дар кишвар наметавонад ҳамаи маълумотро нашр кунад. Азия Плюс бошад, маълум аст, ин ҳам дар кишвар қарор дорад ва пайваста зери фишор мебошад. Ҳамчунин ин ду расона ва боз сайти маъруфу серхонандаи Ахбор ба як қоидаи тиллоии ҳуқуқӣ ва ҳамчунин журналистӣ пойбанд мебошанд, ки мегӯянд то замоне ки гуноҳи касе дар додгоҳ собит нашуд, ӯ гунаҳкор ҳисобида намешавад. Дуруст аст, ин қоида воқеан тиллоист. Аммо тамошобинони азиз, дар кишварҳое ки додгоҳ он ҷо озод аст, ин қоида бигзор бошад. Мо ҳам тарафдорем ва ҷонибдори он ҳастем, ки дар Тоҷикистон ҳам ҳамин қоида бояд иҷро шавад. Ба назари мо ин қоида дар Тоҷикистон 10% ҳам мутаассифона имрӯзҳо дархӯр нест. Барои мисол, расонаҳое ки ном бурдем дар боло ба ҳеҷ ваҷҳ на Имомалӣ Раҳмону хонаводааш, на масалан Нуриддин Саиду Бексабур ё Раҷаббой Аҳмадзодаву Баҳром Иноятзодаро дузд, роҳзан, қаллоб намегӯянд, чун ҳеҷ додгоҳе дуздиву ғоратгарии онҳоро собит накардааст ва дар гумон аст, ки то аз қудрат рафтанашон ҷуръат кунад. Хато мегӯям? Аммо чаро ва бо кадом далел бояд ин қоидаро мо риоя кунем ва ин дуздҳоро дузд наномем, дар ҳоле ки садҳо ҳазорҳо далел аз дуздиҳои онҳо дар даст дорем? Дуруст аст. Дуруст аст, ки ҳар кор қоидаву қонуни худро дорад ва судури ҳукм ҳаққи додгоҳ аст. Аммо тамошобинони азиз, вақте ин дуздон додгоҳро ҳам ба даст гирифтаанд ва ҳаққи додгоҳро ғасб кардаанд, ягон мардуми оддӣ тӯли ҳукуматдории ин золимон аз мансабдорӣ шикоят карда дар суд ҳақ набаромадааст. Бо кадом далелу мантиқ мо бояд ба ин қоидаҳо пойбанд бошем? Суоли дигар ҳам ин аст, ки чаро мо корҳои хуби ҳукуматро намегӯем? Ҳама мепурсанд. Албатта ҳама аъзои фирмаи ҷавоб. Ҳама касоне ки аз оғили фирмаи ҷавоб гап мезанед, бидонед, ки ин туҳмат аст дар ҳаққи мо. Ин воқеият надорад. Албатта мо хубиҳоро мегӯем, вале вақте ин режим байни садҳо дуздиву хиёнату ҷиноят як-ду кори хуб анҷом медиҳаду мо онро гуфтем, албатта байни хабарҳои дигар гум мешавад. Бовар кунед, ҳамарӯза мо махсус хабарҳои хубро ҷустуҷӯ мекунем, то ҳадди ақал хонандаи бечораро умедвор кунем, вале пайдо намешаванд. Ҳар як хабари хубро таҳлил мекунем, оқибаташ лоиқа аст, оқибаташ ботлоқ аст. Як хабари хуб пайдо мекуниву онро ба хонанда мерасонӣ. Дертар маълум мешавад, ки ин як қаллобии дигар будааст. Мо садҳо бор ба ин гуна ҳаводис бархӯрдаем. Барои мисол, ҳамин кӯмакҳои башардӯстонии Пешво ба минтақаҳои кишвар. Мо ҳам дар бораи он хабар додем, ҳаматон медонед. Фақат мо бе зикри Пешвои муаззаму асосгузори сулҳу ваҳдат номидани раисҷумҳур ва иқдоми башардӯстона номидани ирсоли кӯмак гап задем. Ҳамагон фаҳмидем. Чанд рӯз пас маълум шуд, ки мошинҳои ба суғд рафта холӣ будаанд. Дар вай на кӯмаки башардӯстонаи Пешво будаасту на чизи дигар. Пас айби мо чист вақте мебахшеду Пешвои шумо ин қадар пасфитрат аст? Магар айби мост? Ё бубинед чанд хабаре аз хориҷа ба кишвар баргардонидани шаҳрвандон, ки мо ҳам дар ин бора хабар додем ва расонаҳои давлатӣ онро иқдоми дигари хайрхоҳонаи пешво муаррифӣ карданд. Имрӯз манбаи мо хабар дод, ки ин иқдомҳо ба ин пешвои дузд камтарин бастагӣ надоштанд. Баръакс, пайвандону пайравонашон аз ин иқдом пул даромад гирифтаанд. Шарҳ медиҳем. Бубинед, мақомот ва ширкатҳои ҳавопаймоии Ҳинд, Амороти Муттаҳидаи Араб ва Туркия баъди номазаниву илтимоси хоҳишҳои зиёди сафоратхонаҳои Тоҷикистон ва Вазорати корҳои хориҷӣ розӣ шудаанд шаҳрвандони Тоҷикистонро бепул аз ҳисоби худашон ба ватанашон расонанд. Диққат кунед, бепул ва ҳамчун кӯмаки башардӯстона. Вале ин дӯстҳо чӣ кор карданд? Ин дӯстҳо ҳаргиз сер намешаванд. На танҳо ин иқдомро ба пешвояшон рабт доданд, балки ҳамин билетҳои бепулро ҳам аз 300 то 600 еврогӣ ба фурӯш заданд. Бовар надоред? Касеро ки мешиносед, аз Ҳиндустон, аз Аморати Муттаҳидаи Араб, аз Туркия баргаштааст, як бор суол кунед. Хуб, тамошобинони азиз, ҳоло бигӯед, ки мо чӣ гуна инро кори хуби ин режим номем ё ин ки пешвои дуздро хайрхоҳ гӯем? Суоли дигари фирмаи ҷавоб ин аст, ки чаро мо айбҳои ҳамватанони худамонро ифшо мекунему кишварро дар ҷаҳон шарманда месозем? Аввалиш ин ки ин пешвоятон кишвар нест, ҳукумат ҳам кишвар нест ва чанд дузде ки дар сари мансаб истодааст миллат нест, ӯ кишвар нест, ӯ давлат нест, ӯ ватан нест, ӯ шахсият аст, ӯ шахс аст. Бояд дуздии ӯ ифшо шавад, ба ҷои вай як шахси миллатдӯсту кордон биёяд. Шумо муғолата накунед. Ин суолатон хеле соддалавҳона аст. Майлаш, мо ба ин суол ҳам посух мегӯем. Аввалан бояд аз шумо фирмаи ҷавоб пурсида шавад, ки чаро ин мансабдорон ҷиноят мекунанду кишварро шарманда месозанд? Чаро инро шумо намегӯед? Барои мисол, ҳамин раисҷумҳури дузд агар бинобар дуздиву беурзагиву гадогиаш пеши дигарон забонкӯтоҳ намебуду як бор аз ҳуқуқи шаҳрвандонаш, бахусус муҳоҷирон, дифоъ мекард, тоҷик ин қадар хору зор набуду миллат ин қадар сархаму забонкӯтоҳ намебуд. Шумо худатон бигӯед, ки аз ҳамин ҳукумати ноҳдабарои имрӯза бо роҳбараш дида чӣ касе бештар миллатро дар назди миллатҳои дигар шарманда карда истодааст? Сониян, дузду ғоратгару ҷинояткор бояд ҳамеша ошкор ва ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Чун органҳое ки вазифаашон ошкор кардану ба ҷавобгарӣ кашидан аст, дар дасти ин дуздон қарор дорад, як дасташон дар даҳонашон ва як дасти дигарашон дар ҷои дигарашон аст, садояшон намебарояд, гунгу кар ҳастанд, ҷиноятҳои ин авлодро намебинанд. Пас бояд кӣ бигӯяд ҷиноятҳои инҳоро? Бояд ҷиноятҳои инҳоро гуфта шавад, миллат огоҳ шавад, ки ба чӣ касоне бовар кардааст. Дуруст аст, албатта мо қудрати ба ҷавобгарӣ кашиданро надорем, аммо ба ифшогарӣ идома хоҳем дод. Мутмаинем, ки рӯзе фаро мерасад, ки худи миллат ин дуздони ҷинояткорро ба ҷавобгарӣ хоҳад кашид. Мо аз шумо тамошобинони азиз низ даъват мекунем, ки дар ин маърака саҳим бошед, то ҳарчи бештар ҷиноятҳои инҳо ифшо шавад. Бархеҳо суол мегузоранд, ки аз ин ифшогариҳои мо чӣ фоида, ки инҳо ба дуздиҳояшон идома медиҳанду парвои ин ифшогариҳоро надоранд. Албатта ин даъво чандон асос надорад. Мо таъсири зиёди ин ифшогариҳоро дидаем, ки зикрашон матлабро ба дарозо мекашад, аммо як далели онро зикр мекунем. Мо ҳадди ақал чашми мардумро ба ин дуздону ғоратгарон боз мекунем, ки мувозиб бошанд. Тамошобинони гиромӣ, ҳамватанони арҷманд, як мақоли халқӣ аст: то кӯдак гирья накунад, модараш шир намедиҳад. Ҳамагон медонем, ки модар хеле меҳрубон аст, аммо то кӯдакаш гирья накунад, шир намедиҳад. Ҳодисаҳои чанд рӯзи охирро як пеши назар оред. Дар ҳар куҷое ки мардум ҳаққи худро бо ҷасорат талаб кард, ҳукумат ақибнишинӣ кард. Ҳатто раис ҷумҳур маҷбур шуд имрӯз, агар огоҳ шуда бошед, аз расонаҳо хонда бошед, чанд фармонеро ба имзо расонд, ки агар ба иҷро расад, хеле ситуданӣ аст. Гӯё аз хокистар оташ парид. Мардуми азизам, ин ҳама натиҷаи садои шумост, ки дигар оҳиста оҳиста ҷуръат пайдо карда истодаед, то дарди дили худро наҳаросида бигӯед. Мана бубинед, имрӯз раис ҷумҳур қарореро ба имзо расонид, ки соҳибкоронро аз чӣ қадар масъулиятҳо озод мекунад, чӣ қадар тафтишҳо озод мекунад, кишоварзонро низ, табибонро низ, корхонаҳоро. Мешудааст ку? Кай дида будед ҳамин иқдомро? Ин натиҷаи садои шумост. Ана мо ҳам ба ҳамин бовар имрӯз, бо вуҷуди ин ки медонем, бароямон метавонад мақомоти Тоҷикистон мушкилиҳои зиёд эҷод кунад, барои ифшои ҷинояткориҳои мақомдорон ва дуздиҳову ноадолатиҳояшон камар бастем. Шахсан ман ҳар ҳафта мешунавам, ки ба хонаи модарам ин каламушҳои пагондору мақомдор 10 нафару 12 нафар рафта, модари 70-солаи маро ғам медиҳанд. Дар ин айёми карантин ҷинояткорона тӯда шуда мераванд, вале дигар хомӯшӣ салоҳи кор нест. Аз таърих ёд доред модари Аммор Ёсир саҳобаи гиромро ҳукуматдорони он замон дар пеши чашмаш пора карданд, аммо ба Аммор Ёсир он ҳукуматдорони золим шикаст хӯрданд. Ин золимони мо низ шикаст хоҳанд хӯрд, иншааллоҳ. Он замон низ ҳукуматдорон паёмбар ва саҳобагони гиромиро азият медоданд. Танҳо мехостанд мардум хомӯш бошад, ҳеҷ касе аз озодӣ гап назанад ва ҳама ғуломи онҳо бошад. Табиати ин золимон ҳамин аст. Бидонед, ки ба оли Ёсир башорат ба ҷаннат шудааст, ба золимон бошад асфала софилин. Эй миллати ранҷбарам, акнун худатон дидед, ки садобаландкунӣ натиҷа медиҳад, хомӯшиву бешуҷоатӣ моро ғулом мекунад. Пас ба пеш, миллати азизам. Тамошобинони азиз, акнун чанд хабару рӯйдодҳои дигарро ҳамкорам Сафия гузориш медиҳад. Омӯзгорони мактабҳои бархе деҳоти атрофи Кӯлоб гуфтаанд, маоши думоҳаи худро нагирифтаанд. Бино ба иттилои Радиои Озодӣ, ин омӯзгорон рӯйхати қарзҳояшон аз мағозаҳои хӯрокворӣ дар даст маоши думоҳаашонро интизор ҳастанд. Омӯзгорон мегӯянд, ки дар ин 2 моҳи бемаошӣ маҷбур шуданд, ки барои пиёз, картошка ва дигар лавозимоти рӯзгор аз шиносҳояшон қарз гиранд, то рӯзгорашонро пеш баранд. Як омӯзгори дигар гуфтааст, ин ҳолат ӯро маҷбур кардааст, то чанд сар гӯсфанди дар хона доштаашро фурӯшад. Ба гуфти ин омӯзгорон, моҳи сеюм сар шуд, аммо маоши 2 моҳи охири худро нагирифтаанд ва дар ин шабу рӯз зиндагиашон хело вазнин шудааст. Бархе аз онҳо аз бонк қарздор ва бархе дигар ба ҳамон 500 ва ё 600 сомонӣ эҳтиёҷ доранд, аммо ҳамонро ҳам гирифта наметавонанд. Аммо бархе омӯзгорони дигар гуфтаанд, ки бемории COVID-19 барои мақомот як баҳонае шудааст. Ба гуфтаи омӯзгорон, дар гузашта як моҳ ба таъхир маош мегирифтанд, баъди ин вабо аллакай то 3 моҳ тӯл мекашад. Ин омӯзгорон ҳар куҷое муроҷиат карданд, дар ҷавоб мақомот гуфтаанд, ки аввал шаҳр, баъд деҳот. Ин бори аввал нест, ки омӯзгорон дар шаҳр ва ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон аз нагирифтани маош шикоят мекунанд. Мақомот дар аксари ҳолатҳо пардохти маошро вобаста ба иҷрои ҷамъоварии андоз медонанд. Теъдоде аз ширкатҳои ҳавопаймоии Русия фурӯши билети парвоз ба Тоҷикистонро аз рӯзҳои аввали июл оғоз карданд. Ба нақл аз сомонаи Таҷвик, ширкати ҳавопаймоии Урали Русия эълон кард, ки аз 13 июл ҳар рӯз 2 ҳавопаймо ба Душанбе ва 2 ҳавопаймо ба Хуҷанд парвоз хоҳад кард. Гуфта мешавад, ки қимати билет барои ҳар мусофир дар масири Москав ба Душанбе 2246 сомонӣ ва Москав ба Хуҷанд 1609 сомонӣ хоҳад буд. Ҳамчунин ширкати ҳавопаймоии Ютаири Русия ҳам эълон кард, аз 30 июл фурӯши билет дар масири Москав ва Душанберо оғоз хоҳад кард, ки қимати он 2018 сомонӣ таъин шудааст. Ин ҳам дар ҳолест, ки мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, билети ҳавопаймо нахаред, алоқаи ҳавоӣ ҳоло барқарор нашудааст. Алоқа танҳо баъди ба эътидол омадани вазъи марбут ба COVID-19 ва эълони расмии он аз ҷониби мақомоти ваколатдори давлатӣ барқарор мешавад. Агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон ва сафорати Русия дар Тоҷикистон изҳор мекунанд, ки алоқаи мунтазами ҳавоӣ байни кишварҳо ҳоло барқарор нашуда, то ба эътидол омадани вазъ баста боқӣ мемонад. Доруи Авифавир барои табобати коронавирус, ки дар Русия истеҳсол шудааст, ба беморхонаҳо баъди 10 рӯз дастрас мегардад. Дар ин бора нашрияи русии Известия иттилоъ медиҳад. Охири ҳафтаи гузашта Вазорати тандурустии Федератсияи Русия доруи Авивафирро тасдиқ кард, ки маҳсули ҳамкории Фонди инвеститсияҳои мустақими Русия ва пажӯҳишгоҳи тадқиқотии рангорангии кимиёии Химрар мебошад. Дору тибқи созишнома ба муассисаҳои табобатӣ фурӯхта мешавад, лекин ба савдои озод намебароранд. Зимнан таркиби Авивафир моддаи беназири фавипиравир дар Ҷопон ихтироъ шудааст, аммо муҳаққиқон самаранокиашро дар мубориза бо COVID-19 собит карда натавонистанд, ки боиси аз истифода боздошта нашуд. Дар ҳамин ҳол хабаргузории давлатии Тоҷикистон Ховар иттилоъ дод, ки дорусози маъруфи тоҷик Саидвалӣ Ҳикматов ба истеҳсоли нӯшдору, равған ва маҳлули антисептикӣ оғоз карда, ба онҳо анти-COVID-19 ном мондааст. Саидвалӣ Ҳикматов гуфтааст, ки истифода аз ин нӯшдору, балзам, равған ва маҳлули пошанда ҳолати беморони гирифтори COVID-19-ро сабук месозад, пеши роҳи сирояти одамонро аз ин вирус мегирад. Тавре гуфта мешавад, духтурон ва дигар ашхосе, ки бо беморон сару кор доранд, агар бо маҳлули антисептикӣ даҳонашонро коркард намоянд, хатари сироятёбӣ қариб пурра аз байн меравад. Бино ба иттилои манбаъ, бемороне, ки дар шаҳрҳои Хуҷанду Панҷакент, Турсунзода ва ноҳияи Мастчоҳ аз нӯшдору ва маҳлули анти-COVID-19 истифода бурдаанд, дар ҳолати худ беҳбудӣ эҳсос намуданд. Тибқи иттилои манбаъ, ин нӯшдору ва маҳлул дар асоси сиёҳдона тайёр шуда, қобилияти баланди зидди вирусӣ дорад. Баъди шуюи коронавирус кишварҳои мутараққӣ кӯшиш карда истоданд, ки ба ҷои одамон барои иҷрои хизматҳои маишӣ ва тиббӣ роботҳои махсус ихтироъ намоянд. Дар Русия аллакай соҳаҳои истифодаи роботҳо пас аз пандемия номбар шуданд. Узви Шӯрои коршиносон оид ба иқтисоди рақамии назди Думаи давлатии Русия Никита Куликов пеш аз ҳама тиб, умури меҳмонхона ва хӯроки умумиро ном гирифт. Гуфта шуд, ки роботҳо дар иншооту ҳудудҳои махсусан хавфнок, аз ҷумла минтақаҳои сурхи беморхонаҳо метавонанд дору оранд, ҳарорат ё фишори хуни беморонро санҷанд, биноро безарар гардонанд ва дар маҷмӯъ амнияти кормандонро таъмин созанд. Куликов афзуд, ки роботҳоро метавон дар меҳмонхонаҳо ба ҳайси маъмур ва пешхизмат низ истифода бурд. Дар Ҷумҳурии Исломии Эрон бошад, роботи пизишкие, ки бо номи Кайвон Лойфбот сохта шудааст, дар бемористони шаҳид Ҳошимӣ Нажод рӯнамоӣ шуд. Мудири фаннии ширкати донишбунёнии Рӯёл тавсияи пойдор гуфт, то кунун чанд дархост барои истифода аз роботи эронӣ аз бемористонҳои хориҷӣ шудааст. Али Қарахонӣ, мудири фаннии ширкати донишбунёнии Рӯёл, тавсияи пойдор мегӯяд, роботи Кайвон Лойфбот як роботи пизишкӣ аст, ки барои хидматрасонӣ ба кормандони тиббӣ тарроҳӣ ва сохта шудааст. Идеяи аслии истеҳсоли ин робот дар бемористони шаҳид Ҳошимӣ Нажод ба миён омадааст. Қарахонӣ гуфт, замоне ки коронавирус дар дунё ҳамагир шуда буд, Мо низ саъй кардем ба кори табибон осонӣ фароҳам кунем. Бинобар ин роботе тарроҳӣ шуд, ки дар корҳои дармонӣ кӯмак кунад ва имкони контрол аз роҳи дурро дошта бошад. Дар ин ҳолати карантина барқарории иртиботи савтӣ, тасвирӣ бо беморро низ дошта бошад. Қарахонӣ гуфт, дар тарроҳии ин робот имкони андозагирии ҳарорати бадан ва оксигени хун низ вуҷуд дорад ва бо таваҷҷӯҳ ба ин ки ин робот дар дохили кишвар тарроҳӣ шудааст, ин имкон низ вуҷуд дорад, ки имконоти дигари шуғли тиббӣ низ ба ин робот изофа шавад. Ин робот тавре тарроҳӣ шуда, ки масъули дармонӣ метавонад дору ё ғизоро дар табақи робот қарор диҳад ва барои бемор ирсол кунад. Ҳамчунин имкони ин вуҷуд дорад, ки табақоти роботро боз карда то системаи зиддиуфунӣ ё плазмаро барои тоза кардани фазоҳо ба шакли худкор истифода шавад. Ин буд барномаи имрӯзаи мо. Барномаҳои дигари моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва пойгоҳи Паём нуқта нет лутфан пайгирӣ кунед. Тамос бо мо тавассути паёмрасонҳои WhatsApp, Viber, Имо ва Telegram бо рақами 49 15 16 46 15 947. Худатон ва наздиконатонро аз сирояти коронавирус эҳтиёт кунед. Дар паноҳи Аллоҳ бимонед. Хайр, бо умеди дидор дар ҳафтаи дигар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Дар фазои сиёсат садои ҷадид, Радиои Паём, илм, фарҳанг, навид, Радиои Паём, машварат, баҳс, гуфтушунид. Дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии Радио Паём нуқта нет.